ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, ин шабакаи дӯстдоштаи шумо яъне шабакаи Голос Мигранта мебошад. дӯстони азиз, имрӯз дар ин навор мо дар бораи якчанд хабарҳои муҳим суҳбат мекунем. Якум хабар хело хабари хуш аст. Ин ҳам оиди кушода шудани запрети муҳоҷирон аст, ки дар назар дошта шудааст. Дуюм хабар бошад оиди зиёд шудани интиқоли маблағҳо аз Русия ба Тоҷикистон мебошад ва ҳамчунин дигар хабарҳо. дӯстони азиз, ҳар вақте ки ман барои шумо як чизро тавсия медиҳам, мо пеш аз ҳама аввал худамон онро истифода мекунем, тафтиш мекунем ва ба шумо тавсия медиҳем. Дар навори гузашта мо дар бораи як дору ба шумо маслиҳат додем. ҳамон бардороне ки ин доруҳоро мефурӯшанд ба мо занг заданд ва гуфтанд ки ба онҳо аз тамоми кунҷу канори Русия хело ва хело зиёд занг заданд, дору заказ карданд ва харидорӣ карданд барои саломатиашон. ман барои шумо ин доруҳои ин бародарҳоро тавсия медиҳам. аълосифат ҳастанд. ин бародарон доруҳоишонро аз Миср, ҳамин доруҳои гиёҳиро ки барои простата, барои мардонагӣ, барои кирм ва барои дигар дардҳо аст, аз худи Миср меоваранд. хело тозааш аст, яъне аълосифаташ аст. ҳоло ин бародарҳо ба мо як навори хурд равон карданд. биёед онро тамошо мекунем ва мегузарем ба хабарҳо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародаро, чӣ хеле ки ба шумо ваъда дода будем, иншоалло борои мо соҳ саломат расид. Борое ки аз Миср Египт ваъда карда будем, якчанд ҳамун гӯш ҳастай, ба ҳамаи шумо оддӣ карда ва маълум метиҳем. Хайр ба он хотир бародаре ки бисёр савол карда буданд, бисёр нарсонда буданд, ба хотири ҳамун айни ҳамаш моро оддӣ карда мефаҳмонем иншоалло. Бародарҷоно, ина 4 тимин ина египетский ами ҳастай, королевский меган, ира основной королевскиш меган. ира барои занҳо ва кӯдакҳои хурданаш камтар приятнитара, ба ҳамин хотир ира чӣ кардагиам ва качестваш 100% ай Египет бародарҷон гарантия дорад. ҳастай сертификатошам даҷа ҳастай, ба ҳамин хотир ки шумо боядтон ҳосил шавад. во ҳастай бародаро 4 тимин эфиопский ҳастай бародаро. иш сифатши баландтарай, хурданаш камтарай, мушкилтарай. бо ҳастай бародарҷоно, ҳамин чизе ки одамое ки вообще хурдан мекунанд мушкилай, 4 тимин қатъи мумиёя ҷой кардагиам, қатъи хокаша тайёр кардагиам. ира хурданаш осонтар ада 150 дуна дору дора дар вуҷудам, қатъи мумиёя ҷой кардаги хокаш дагӣ ва осонтар ада ва хурданаш беҳтарай. барои мисол якчанд қариб 1 моҳ зиёд мебарад. чӣ хеле ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо тавсия додаги буд, 4 тимин мисол ба ҳамаи беморҳо ғайр аз мард даво мебахшад. ва аз он мудом ба шумо мерасонем ки мисол 4 тимин барои одамое ки рӯдаву меъда, язва мохимон мегӯем, мисол оддӣ карда бифаҳмонем, язва фоидаи калон дорад, барои одамои асабӣ мешаванд зуд ба онҳо фоида дорад, ва барои одамое ки фаромӯшхотиранд, барои онҳо фоида дорад, ва инчунин барои одамое ки зуд касал мешаванд, барои онҳо мисол фоидаи калонро мерасонад 4 тимин. хайр бародарҷонон, мо мисол барои сифати шумо бисёр савол кардем. бори нав омадагиай, мо ба сифати ҷавоб мегӯем иншоалло. бо хутон мисол бо бинем на бародаро ҳамаш нависондагиай, ай Египет меояд, сертификатиш ҳамаш қатъи иншоалло бо нархи арзон ва дастрас пешниҳоди шумо кардагием. марҳамат. масла хелби ҳастай бародарҷоно, ирам тоза ай Египет меояд. мисол бисёр барои рӯдаву меъда хунукзадагӣ доштагӣ бошад, бисёр барои простатит, барои ҳамин чизо фоидаи калон дорад бародарҷоно. ва дуюм дорое ки истифода мебаранд барои мардонагӣ, кист алхимияй, инам барои хунукзадагӣ ва основной барои мардонагӣ истифода мебаранд. бародари тоҷик, марҳамат нешам, кист алхимия бисёр дорӯи фоидаш калон барои мардонагира. марҳамат, инам қатъи масла хелби истифода мебаранд бародарҷони ман. ва охирон дорумон бародаро, доруи сенол ҳастай, барои сенол, барои кирми меъда ва рӯда, барои парҳезҳои дурунӣ ва барои хориҷ кардани мисол организм берун кардани паразитҳои дурунӣ ва кирми рӯда ва меъда, ҳамин сенол бародаро тавсия метавонем. сенол беҳтарин чиз. охирон саволе ки бисёр бародаро савол карданд, ай дигар кинҷи минтақаҳои Россия ки дигар регионҳош масалан барои дастафта бисёр савол кардем. ба тамоми кинҷи ами Россия иншоалло дастафта мекунем бародарҷоно.
باز باشیم نشون بدیم тарзи чамсо چخیل برای دست هفته برای دیل بیسو سال کردیم برای دیل پیشیدانتون باز نشون نشون بدیم بارداره چون کتیو های پشت رسیه میگیریم و هم دست هفته و پشت رسیه میشود شون کتیو رو میگیریم یا چخیل دستیم و رشید پلیونکا با رشید پلیونکا خط میگیریم انشالله بسیار دا چخیل دستیم میگیریم و خوش میکنیم سامنی رو بگیریم شیشه که من خیلی با خاک میانخیم و تمامی شهرهای رسیه نیسو دیگری بینیم که اونشای مسئله بریم انشاءالله باید میکنیم سالمان میرم میرسته برستیم خودشونی شکل و برابردونو زمزنه بوری احسیت یعلو خیلی کنیم با کلیپ همه خیلی برابردونیم ما ташаккур ба диққататон. Акнун бед мегузарем ба хабарҳо. Федератсияи муҳоҷирати Русия пешниҳод кардааст ки барои муҳоҷирон як авфи навбатӣ эълон карда шавад, яъне запретҳоро кушоянд. дар назар аст ки ин қарор ҳарчи зудтар қабул карда мешавад, вале маълум нест ки ин моҳ мешавад ё ин ки моҳи оянда. аммо барои мо як чизаш маълум аст ки ин авф 6 моҳ давом мекунад ва ҳар муҳоҷире ки дар Русия аст ва запрет виез дорад метавонад омада мисли соли гузашта метавонад омада изи ангуштони худро бисупорад, яъне отпечаткаи ангуштони худро бисупорад ва ба ӯ мигратсионная картаи нав медиҳанд ва ӯ метавонад зуд рафта дар ягон ҷо будубоши худро қонунӣ кардаву аз қафои патент мешавад. дар ҳудуди Русия 10 миллион муҳоҷир аст ва то ҷое маълум гардид қариб 13 миллион муҳоҷир дар Русия ғайриқонунӣ кору фаъолият мекунанд, дар ягон ҷо қайд надоранд ва патент ҳам. албатта бародаро, Русия ин корро просто так аз рӯи хубияш накарда истодааст. мақсади асосӣ ин аст ки муҳоҷиронро аз ҳар куҷо ки ҳастанд барорем ва онҳоро қонунӣ кунем ва патент кунанд. албатта Русия аллакай маззаи патентро чашидааст. аз патент Русия ҳар сол аз налоги нафт дида зиёдтар пул ба буҷаи худ ворид мекунад. вале сабаби асосии ин авф дар он аст ки муҳоҷирон патент кунанд ва пули зиёде ба бюҷети Русия ворид бикунанд. ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки ин хело хуб аст, чунки вақте ки мо ба спецприём меграфтем аслан дар он ҷойҳо бисёртар ҳамон бародароне буданд ки худро дар ягон ҷо қайд накарда буданд, яъне ки регистратсия накарда буданд, патент накарда буданд ва хело бисёр дар Русия беҳуҷҷат гашта буданд. ва ин як шанс мешавад ба муҳоҷирони мо то ин ки ба ин ҳол нарасанд, яъне ба спецприёмник нағалтанд. дар семоҳаи аввали соли равон ва асосан бо шарофати муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба Тоҷикистон 487 миллион доллар пул интиқол дода шудааст. ин назар ба семоҳаи аввали соли гузашта 64 миллион доллар бештар аст. соли 2017 аз Русия ба Тоҷикистон беш аз 2,5 миллиард доллар пул равон шуда буд. агар ҳамин хел рафтан гирад, муҳоҷирони тоҷик ба Тоҷикистон имсол қариб 3 миллиард доллар равон хоҳанд кард. ҷойи аввалро дар ин сабқати пулфиристӣ Узбекистон мегирад. аз Русия ба Узбекистон ва асосан бо шарофати муҳоҷирони узбек дар се моҳаи аввал 726 миллион доллар пул ирсол шудааст. дар ҷойи дуюм бо 487 миллион доллар Тоҷикистон ва ҷойи сеюм Қирғизистон бо 434 миллион доллар. ба ин тартиб 60% пулҳои аз Русия ба кишварҳои СНГ равон карда шуда ба ҳамин се кишвари муҳоҷирфиристи Осиёи Марказӣ рост меояд. ҳаҷми пулҳое ки аз Русия ва асосан тавассути муҳоҷирон ба Тоҷикистон ирсол шудаанд назар ба семоҳаи аввали соли гузашта 64 миллион доллар ё тақрибан 13% бештар аст. инак соли дуюм аст ки ҳаҷми пулҳои интиқолӣ аз Русия ба Тоҷикистон рӯ ба афзоиш овардааст. ёдовар мешавем ки соли 2017 аз Русия ба Тоҷикистон ва боз ҳам бо шарофати муҳоҷирони тоҷик 2 миллиарду 540 миллион доллар пул омада буд. ин назар ба 1 миллиарду 930 миллиони соли 2016 хело хуб аст, вале нисбат ба 4,1 миллиарди соли 2013
хело кам мебошад. бародарони азиз, айни замон дар Русия чемпионати ҷаҳон оид ба футбол гузашта истодааст ва бинобар ин камтар режим сахттар шудааст. бачаҳо ҳам камкам шикоят карда истоданд. то 1 август режим ҳамин хел давом кардан мегирад ва мо умедвор ҳастем ки баъди 1 август вазъият хело хуб мешавад ва муҳоҷирони мо метавонанд кору фаъолияти худро озодтар пеш бубаранд. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. обуна шуданро фаромӯш насозед, зангуларо ҳатман зер кунед, наворро падилиса кунед ва шоду пирӯз бошед.